боздошти Рустам Холиқов, роҳбари собиқи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр ва директори пешини фурудгоҳи байналмилалии Душанбе тасдиқ шуд. Президенти собиқи Қирғизистон Қурмонбек Боқиев боз ба 10 соли дигар ва мусодираи молу мулкаш маҳкум шуд. 14 паҳботи бесарнишин ҳангоми интиқол аз Қирғизистон ба Русия дар Қазоқистон мусодира шуд. пас аз пирӯзӣ дар Душанбе ҷудокорони тоҷик ба остона мераванд. Рустам Холиқов, роҳбари собиқи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр ва директори пешини фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дар ҳабс қарор дошта, нисбаташ бо 2 моддаи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Дар ин бора Азия Плюс бо истинод ба Додситони кулли Тоҷикистон хабар медиҳад. Ин ниҳод дар як посухи катбӣ ба Азия Плюс тасдиқ кардааст, ки ӯ расман 25 майи соли ҷорӣ боздошт шуда, ба баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ моддаи 316 қисми 3 банди В ва исрофкорӣ ба миқдори махсусан калон моддаи 245 қисми 4 банди А гумонбар аст. Моддаи 316 қисми 3 аз 912 то 1825 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, як ҳисоб ба 68 сомонӣ баробар аст, ҷарима ва ё аз 5 то 10 сол ва 245 қисми 4 аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, ҷарима ва ё аз 10 то 15 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Додситони кул бо такя ба чанд банди қонунгузорӣ аз додани иттилои бештар дар робита ба боздошти роҳбари пешини ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр худдорӣ кардааст. Гуфта мешавад, ҷузъиёти маълумоти тафтиши пешакиро танҳо бо иҷозати шахси пешбарандаи таъқиби ҷиноятӣ, яъне муфаттиш, ба андозае ки ӯ имконпазир медонад, фош кардан мумкин аст. Бо ин асосҳо пешниҳоди дигар маълумотҳоро вобаста ба рафти тафтиши парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол ғайриимкон мебошад. Дар ҳамин ҳол ин ниҳод аз шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ даъват кардааст, ки дар ҳолати мавҷуд будани маълумот нисбати амалҳои ғайриқонунии Рустам Холиқов ба Додситони кул муроҷиат намоянд. Охири моҳи май Радиои Озодӣ хабар дода буд, ки Рустам Холиқов боздошт гардида ба аз худкунӣ ё исрофи маблағ, сохтакорӣ ва қаллобӣ муттаҳам аст. Ин расона навишта буд, ки амволу дороиҳояш низ феълан ба ҳабс гирифта шудааст. Парванда ба замони кораш дар ширкати Тоҷик Эйр пайванд дорад. Ин бори дуввум аст, ки Рустам Холиқов аз сӯи мақомот боздошт мешавад. Ба иттилои Радиои Озодӣ, ӯ моҳи августи соли 2019 қабл аз парвоз ба Туркия дар фурудгоҳи Душанбе боздошт шуда, вале баъдан раҳо шуда буд. Президенти собиқи Қирғизистон Қурмонбек Боқиев дар парвандаи қумтор гунаҳкор дониста шуд. Ба иттилои хабаргузории Кактус.Медиа, собиқ президенти фирории Қирғизистон ба 10 соли зиндон маҳкум шудааст. Бо назардошти ҳукмҳои қаблӣ, Боқиев бояд дар маҷмӯъ 30 соли зиндонро сипарӣ кунад. Боқиев бо ҳукми суди ноҳияи Первомайский Бишкек аз 1 марти соли 2023 дар содир намудани ҷиноятӣ тибқи қисми 2 моддаи 336 Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Қирғизистон коррупсия ба манфиати гурӯҳи муташаккил содир шуда гунаҳкор дониста шуд. Дар ҳукм ҳамчунин гуфта мешавад, ки амволи Қурмонбек Боқиев мусодира карда шуда, ӯ баъди адои ҷазо 3 сол наметавонад дар хидмати давлатӣ кор кунад. Дар ҳамин ҳолат Максим Боқиев, писари раисҷумҳурии собиқ, 13 сол маҳкум шуд. Бар асоси қарорҳои қаблии додгоҳ, ӯ ҳабси абадро адо хоҳад кард ва муовини ӯ Алексей Елисеев дар парвандаи қумтор ба 12 соли зиндон маҳкум шуд. Бо назардошти ҳукмҳои қаблӣ, ӯ бояд 30 соли зиндонро гузаронад. Гуфта мешавад, илова бар падару писар, боз чандин мансабдорони собиқ ва тими Боқиев дар даври ҳукуматдорияш ба солиёни тӯлонӣ ба ҳабс маҳкум шуданд. Ба иттилои манбаи хабар, амволи ҳамаи маҳкумшудагон мусодира мешавад ва дар сурати озод шудан ҳам онҳо наметавонанд 3 сол дар мансабҳои давлатӣ кор кунанд. Бояд гуфт, дар Тоҷикистон ин гуна ҷиноятҳои коррупсионӣ якчанд баробар зиёд аз ҷониби раисҷумҳури феълии кишвар ва аҳли оилааш сар задаанд, аммо касе то ҳол ба ҷавобгарӣ кашида нашудааст. Қисми аз замини Тоҷикистон ва даҳҳо конҳои маъдан ба ихтиёри кишвари ҳамсоячин дода шудааст, аммо аз тарзу усули муомила ба мардум гузориш нашудааст.
14 паҳбоди бесарнишини навъи DJI Agras TC ки арзиши умумияшон қариб 16 миллион рубли русиро ташкил медод, ҳангоми интиқол додан аз Қирғизистон ба Русия дар вилояти Ҷамбили Қазоқистон мусодира шудааст. Бино ба иттилои расонаҳои қазоқӣ, ин бесарнишинҳоро ширкати қирғизистони Impulse Invest мехостааст тавассути Қазоқистон ба Русия расонад. Аммо интиқолдиҳандагон гуфтаанд, ки ин бесарнишинҳоро барои ширкати сохтмонии Нова мебаранд. Impulse Invest наздик ба 14 000 рубли русӣ ҷарима шудааст. Мақомоти Қазоқистон бесарнишинҳоро мусодира карданд. Дар хабар гуфта нашудааст, ки ин навъи паҳбодҳоро Қирғизистон аз куҷо пайдо кардааст. дар ҳамин ҳол бино ба маълумоти расонаишуда, дар соли 2022 худи Қазоқистон ба арзиши 5 миллион доллар бесарнишин ворид карда, бо арзиши 1 миллион 230 ҳазор доллар ба Русия паҳбодҳои бесарнишин фиристодааст. Радио Озодӣ бо нашри ин хабар бо истинод аз нашраи Важни История менависад, ки ин расона охири моҳи майи имсол хабар дода будааст, ки Қазоқистон барои Русия бесарнишин ва чип мехарад. Ширкатҳои қазоқистонӣ байни Чину Русия миёнарав ҳастанд ва маҳсулотҳоеро мехаранд, ки ба далели таҳримҳо Русия наметавонад онро мустақим харидорӣ кунад. пас аз пирӯзӣ дар Гран-прии Душанбе, ҷудокорони тоҷик ба Қазоқистон мераванд, то дастовардҳои худро ҳимоя кунанд. Дар Остона, пойтахти Қазоқистон, рӯзи 16 июн мусобиқаи навбатии Гранд-слами Федератсияи байналмилалии ҷудо оғоз мешавад. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон хабар медиҳад, Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 10 варзишгар миёни мардҳо намояндагӣ мекунанд. Дар ин мусобиқа 350 ҷудокор, 200 мард ва 150 зан аз 46 кишвар ширкат хоҳанд кард. Дар давоми 3 рӯз варзишгарон барои дарёфти 14 маҷмӯи медалҳо қувваозмоӣ мекунанд. Фонди умумии ҷоизавии мусобиқа 150 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибони ҳар кадоме аз вазнҳо бо 5 000 евро, дорандагони медалҳои нуқра бо 3 000 евро ва биринҷӣ бо 1500 евро мукофотпулӣ қадрдонӣ мешаванд. қобили зикр аст, ки чанде пеш дар мусобиқаи Гран-прии Душанбе мунтахаби ҷудои Тоҷикистон бо дарёфти 3 медали тилло, 3 нуқра ва 1 биринҷӣ дар ҳисоби умумидаставӣ зинаи аввалро ишғол кард.